роҳҳо ва нақбҳои мошингард дар кишвар аҳамияти бузурги стратегӣ ва иқтисодӣ доранд, зеро аз ҷиҳати ҷуғрофӣ Тоҷикистон мамлакати кӯҳсор мебошад. аз ин рӯ роҳҳои мошингард ҳамчун воситаи асосии пайвасткунанда миёни минтақаҳо ва кишварҳои ҳамсоя ба шумор меравад. роҳҳо имконият медиҳанд ки воридот ё содироти молу маҳсулоти саноатӣ саривақт, осон ва бо харҷи кам ба роҳ монда шавад, ки ин барои рушди самаранокии саноат, тиҷорат ва бардоштани иқтисоди миллӣ мусоидат мекунад. имрӯзҳо дар соҳаи нақлиёт 17 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи зиёда аз 13 миллиард сомонӣ амалӣ шуда истодааст. сохтмон ва таҷдиду азнавсозии қитъаи қалъаи Хумб Ванҷ сарҳади ноҳияи Рӯшон, ки дар доираи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма амалӣ мегардад, аз ҷумлаи лоиҳаҳои татбиқшаванда мебошад. корҳои сохтмонӣ дар роҳи автомобилгарди Душанбе-Кулма қитъаи қалъаи Хумб Ванҷ Рӯшон моҳи сентябри соли 2022 оғоз гардида, айни ҳол раванди сохтмон бо суръат ҷараён дорад. фармоишгари лоиҳа Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамоҳангсозии он, муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи таҷдиди роҳи автомобилгарди Душанбе-Чаноқ ва паймонкори асосӣ корпоратсияи чинӣ оид ба сохтмони роҳ ва пулҳо China Road and Bridge Corporation мебошад. раванди корҳои сохтмонӣ дар ин масир зери назорати пайваста қарор дорад ва муҳлати татбиқи лоиҳа 50 моҳро ташкил медиҳад. лоиҳа аз километри 354 оғоз гардида анҷоми он дар километри 462 роҳи автомобилгарди Душанбе, Куллоб, Хорух, Кулма пешбинӣ шудааст. корҳои сохтмонӣ тибқи нақшаи корӣ ба роҳ монда шуда, айни замон танҳо дар ҳудуди 10 километр иҷрои корҳои заминӣ боқӣ мондааст. дар ин қитъаҳо сохтмони такядеворҳо, қубурҳои обгузар, кандани хобҳо бо маром идома доранд. дар давоми як моҳи охир ба итмом расонида мешаванд. аз сабаби номусоиди обу ҳаво иҷрои корҳои мунфаршкунии қабати поёни роҳ ба моҳи оянд гузошта шудааст, ки бо мусоид шудани вазъи обу ҳаво корҳои мунфаршкунӣ шурӯъ мегарданд.
дар ин рӯзҳо роҳсозон бо мақсади саривақт ва бо сифати баланд истифода додани роҳи мазкур аз механизму техникаи пуриқтидори замонавӣ самаранок истифода мебаранд ва талош меварзанд ки роҳи пурхавфу душворгузарро ба роҳи тахту ҳамвор табдил диҳанд. То ин муддат бо истифода аз техникаву механизмҳои зарурӣ корҳои таркишию хобканӣ, мустаҳкамкунӣ, васеъсозии роҳ, арматурбандӣ, бетонрезӣ дар такядеворҳои оҳану бетонӣ ва сангин ба анҷом расида, ҳоло дар 40 қитъаи роҳ корҳои хобканию хокрезӣ, сохтмони такядеворҳои оҳану бетонӣ ва сангин, насби қубурҳои қутрашон гуногун ва корҳои омода намудани масолеҳи оҳану бетонӣ дар 18 қисмати роҳ вусъат дорад. мо дар километри 54 59 490 59 854 қарор дорем. дар ин ҷо дар ду мавзеъ корҳои сохтмонӣ вобаста ба сохтмони такядеворҳо аз оҳану бетон бароҳ монда шудааст. солҳои қаблӣ бо баланд шудани сатҳи оби дарёи Панҷ гузаштан аз роҳи мазкур басо хатарнок ва душвор буд, чунки ҳаракати воситаҳои нақлиёт басо хатарнок мегашт. бо ин мақсад дар ин мавзеъ сохтмони такядеворҳо аз оҳану бетон дар масофаи умумии 278 метри тӯлонӣ бароҳ монда шудааст ки баландии он аз 3 метр то 10 метрро ташкил медиҳад. дар рафти сохтмони мазкур пурра коргарони маҳаллӣ фаъолият менамоянд ва зиёда аз 50 нафарро ташкил медиҳанд. айни замон коргарони маҳаллӣ ба корҳои арматурбандӣ, қолаббандӣ ва бетонгирӣ машғул мебошанд. мақсад аз бунёди иншооти мазкур ин пеш аз ҳама таъмини бехатарӣ ва таъмини ҳаракати мунтазими воситаҳои нақлиёти автомобилӣ дар масири роҳи автомобилгарди душанбе, кӯлоб, хорух, хулма то сарҳади ҷумҳурии мардумии Чин мебошад. ин қитъаи роҳ 109 километрро дар бар гирифта, бо пурра таҷдиду навсозӣ гардидани он 16 километр кӯтоҳтар мегардад ва дар маҷмӯъ 92,3 километрро ташкил медиҳад. айни замон дар роҳи мазкур як қатор корҳои сохтмонӣ ба анҷом расонида шудааст ва корҳои сохтмонии дигар бо маром идома доранд. корҳои хобканӣ, корҳои хокрезӣ, корҳои таркишӣ, корҳои нақбканӣ ва бетонкунӣ дар нақбҳои рақами 1 ва рақами 2, бартарафкунии мунфарши қаблӣ, тоза намудани қабилияти ҳосилхез, такядеворҳои муҳофизатӣ ва ғайра. сохтмони роҳ ба дарозии 93 километр бо 2 хати ҳаракат, 2 адад нақб, 5 адад долонҳои зидди тармавӣ, 15 адад пул дар умум ба дарозии 633 метр ва дигар иншоотҳои муҳандисиро дар бар мегирад. роҳи бунёдшаванда аз 2 хати ҳаракат иборат аст. паҳнои стандартии он 12 метрро дар бар мегирад. роҳи мошингард 7 метр мунфарш мегардад. маблағи лоиҳа наздики 2.5 миллиард сомониро дар бар мегирад. дар ин масир корҳои тахту ҳамворкунӣ, васеъкунии роҳ, гузоштани 330 қубури обгузар, сохтмони ҷӯйборҳои бетонӣ дар ду канори роҳ бо дарозии 3328 метр, бунёди 5 долон бо дарозии 601 метр ва 15 пули мошингузар бо дарозии 633 метр ва чароғонкунии 14 деҳаи ноҳияҳои Дарвоз ва Ванҷ бо дарозии 17,7 километр пешбинӣ шудааст. айни замон дар сохтмони роҳи автомобилгарди қалъаи Хумб, Ванҷ, Рӯшон техникаву механизмҳои муосири роҳсозӣ истифода гардида, мутахассисони варзидаи соҳавӣ ба кор фаро гирифта шудааст ки аз он 90% онро мутахассисони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. дар лоиҳаи мазкур 914 нафар мутахассисони ватанию хориҷӣ бо ҷои кор таъмин ҳастанд ва бо истифода аз 225 техникаву механизмҳои муосири роҳсозӣ корро идома дода истодаанд. барои дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ дар майдони корҳои сохтмонӣ тамоми чораҳои зарурӣ андешида шудааст. шӯрое ки ба тарафи хорух меравем дар амал татбиқ шудааст. корҳо рафтаистанд ва асвар шудааст.
мутахассисону муҳандисон дар асоси дастуру супоришҳои роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо истифода аз техникаву механизмҳои муосири роҳсозӣ корҳои сохтмониро дар қитъаҳои гуногун мувофиқи нақша суръат бахшида барои расидан ба ҳадафҳо аз имконоти мавҷуда пурсамар истифода мебаранд. нақби мошингарди рақами 1 аз даромадгоҳи деҳаи Кеврон ба дарозии 3388 метр бунёд шуда дар он корҳои хобканӣ ба анҷом расидааст. дар айни ҳол бетонкунии қисмати поёнии нақб ва арматурбандию бетонкунии қисмати болоии нақб ҷараён дорад. нақби мошингарди рақами 2 аз деҳаи Тоғмай то деҳаи Курговат бо дарозии 1805 метр сохта шуда корҳои бетонкунии қисмати поёнӣ ва болоии нақб вусъат меёбад. роҳсозону муҳандисон кӯшиш намуда истоданд ки корҳои сохтмониро дар ин масир бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талабот ба анҷом расонанд то ба мардум солиёни зиёд хизмат расонад. яке аз роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ дошта ин ҳам бошад масири роҳи автомобилгарди душанбе кӯлоб хорух кулма мебошад ки аҳамияти аввалин дараҷа барои кашондани молу маҳсулот аз як минтақа ба минтақаи дигар ва воридоту содироти молу маҳсулот ба ҷумҳуриёи ҳамсоя ба инобат гирифта шудааст ва дар даврони иstiqloliyati давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин масири роҳҳои автомобилгард сохта ба истифода дода шудани роҳи автомобилгарди шикеф зиғар ки имрӯз ба маънои мавзеи гулдара ба ном гирифта мешавад ва ҳаракати воситаҳои нақлиёт дар ин масири роҳи автомобилгард амалӣ карда шуд ва хушбахтона имрӯз бемаъмуният дар 4 фасли сол ҳаракати воситаҳои нақлиёт амалӣ карда шудааст. содироти молу маҳсулот бо таҷдиду аз навсозии роҳҳои автомобилгард сол афзол афзуда истодааст ва ин ҳам бошад агар дар ин масираи роҳ марҳила ба марҳила сохта ба истифода дода шудани қитъаҳои роҳи автомобилгард ки солони зиёд таҷдиду аз навсозӣ карда шуданд. дар масири роҳи автомобилгард айни замон таҷдиду аз навсозии 93 километр роҳи автомобилгарди қалъаи Хум сарҳади рӯшон амалӣ карда шудааст ки дар ин масири роҳ сохтмони 2 адад нақбҳои автомобилгард ва 5 адад долонҳои зидди тармавӣ ба инобат гирифта шудааст. соли 2017 Тоҷикистон ба яке аз ҳадафҳои стратегии худ ноил гардида ба қаламрави воҳид табдил ёфт. пас аз кишвари воҳид гардидани Тоҷикистон, ҳукумати мамлакат имкониятҳои транзитии Тоҷикистонро самаранок истифода намуда, ба хотири таҳкими робитаҳои иқтисодии минтақавӣ роҳсозиро рушд медиҳад. дар асоси дурнамои ҷумҳурии Тоҷикистон то соли 2030 бояд ба кишвари транзитӣ табдил ёбад, зеро истифодаи долонҳои нақлиётии байналмилалӣ барои ҳамаи кишварҳои фарогиранда манфиатовар аз ҷиҳати кам кардани масофа ва коҳиш додани хароҷоти боркашонӣ самараноктар аст.